салом дӯстон, шумо чӣ гуна интиқол медиҳед? Умедворам ки бо барномаи осон шумо зиндагии худро то ҳадди имкон осонтар мекунед. Бо ёрии барномаи осон шумо метавонед аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ё аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия ё дар саросари Россия ё ин ки дар саросари Ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳои худро интиқол диҳед. Ҳамаи ин на бештар аз 1 дақиқаро дар бар мегирад. Интиқол мумкин аст бо насаб амалӣ карда шавад. Агар қабулкунанда корт надошта бошад, ин қулай аст. Вай интиқолро дар филиали бонки IBT гирифта метавонад. Инчунин пардохт кардани пули барқ ё пур кардани тавозуни телефони худ бо барномаи осон аз ҳама осонтар аст. Барои дастрас намудани приложения аз описанияи видео истифода баред. Бо осон бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо якчанд хабара ба шумо расонидан ва баъдан саволҳое ки ба мо равон кардагӣ биден ҷавоб мегардонем. Лекин мутаассифона аз сабаби бисёр нафароне ки саволҳои такрорӣ медиҳанд, мо ба баъзаи саволҳо ҷавоб намегардонем, чунки саволҳо оиди рейсҳо, яъне границаҳо дар бораи аблава ё ки вид на жительства бисёри бадан. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бидурен видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба ҳама саволҳои худтон ҷавоб мегирем. Имрӯза хабари мо оиди ҳамин аст ки мо якчанд рӯз пеш гуфта будем, Федератсияи Россия тасмим гирифтагие ки муҳоҷирони меҳнатиро барбигардонад ба Русия аз сабаби кам шудани қувваи корӣ. Яъне ҳукумати Россия тасдиқ кард ки бе муҳоҷирон Федератсияи Россия қувваи кориш суст аст. Яъне ки дар биноҳои сохтмонӣ муҳоҷирон камӣ мекунанд, чи узбекҳо, чи тоҷикҳо, чи қирғиз, умуман ҳамаи мигрантҳоро дар назар дорем ва ҳукумати Федератсияи Россия боз имрӯз як бори дигар таъкид карда гуфт. Палатаи савдо ва саноати Русия пешниҳод карда гуфт ки барои мутахассисони баландихтисоси хориҷӣ иҷозат дода шавад ки ҳамроҳи оилаҳояшон ба кишвар ворид гарданд. Роҳбари Палатаи савдо ва саноати Русия Сергей Катерин бо чунин пешниҳод ба сарвазир Михаил Мишустин нома фиристод. Хабар медиҳад яке аз сомонаҳои Федератсияи Россия, сомонаи ҳукуматӣ tas.ru. Ҳар касе ки мехоҳад подробно боз ба забони русӣ агар ҳамин маълумота дарёфт куна, марҳамат сайти tas.ru бидроен, дар уҷа ҳамин чиз навистагиаст. Ҳозир мо ба шумо ба тарзи тоҷикиша гуфтем ки Палатаи савдои Федератсияи Россия тасмим гирифт ки муҳоҷирои меҳнатие ки ихтисосҳои баланд доранд, вайҳоро тасмим гирифт ки ба Россия барбигардонад. Роҳбари Палатаи савдои Россия ба сарвазири Федератсияи Россия инчунин пешниҳод кард ки барои қувваи кориро зиёд кардан муҳоҷирони баланд ихтисос иҷозат дода шаванд то ба Россия ворид карда шаванд. Лекин боз як чизи дигара пешниҳод кард роҳбари Палатаи савдои Россия ба сарвазир ки ҳар муҳоҷире ки мехоҳад ба Россия интиқол биёва, муҳоҷирои баланд ихтисос, агар ки хоҳишманд бошанд, бо аҳлу оилаи худшон баргардонида шаванд. Яъне ки агар нафарое ки мехоҳанд бо худшон зану фарзандшона бубаранд, дар ин пешниҳод омадагӣ ҳастад ки ин шахсиятҳоро сарвазири Федератсияи Россия иҷозат бидиҳад ва бе ягон мушкиливу бе ягон монеа дохили Россия шаванд. Тамошобинони азиз, ҳамин буд як камтарак хабар дар бораи муҳоҷирон. Умуман мо бисёртар дар бораи муҳоҷирон бисёр суханҳо мегӯем ё ки бисёр ахборотҳо пешниҳод мекунем ва баъза нафарон мегӯянд ки шумо ҳар рӯз як чиза пафтор пешкаш кардан мегиред. Барои чӣ ба гӯши шумо пафтор мераса? Яъне ки такрорӣ барои чӣ мераса? Ҳозир ман сабабша мегӯям. Мо ҳар рӯз мавзӯъҳои нав дар аввали видеомо пешкаш мегардонем. Яъне ки видеое ки сар мешава аз ҷониби мо, хабарҳое ки дар аввал мо гап мезанем, ӯ хабари ҳамрӯз, яъне хабари тоза, хабари навай. Ва дар давоми видео ки мо савол ҷавоб мекунем, ба саволҳои мардум ҷавоб мегардонем, дар рафти ҷавоб гардонидани саволҳои такрорӣ зиёд ҳастанд. Ба ҳамин хотир мумкин ки ба гӯши баъзеи шумо барномаҳои мо ба мисли такрорӣ намоён мешавад. Лекин дар ҳақиқат барномаҳо мақсад ки зери назорат қарор доранд. Мо ҳар рӯз як чиза пафторна ба шумо пешкаш кардан намегирем. ҳар рӯз ҳар чизи нава, ҳар рӯз ҳар ахборот
ибороти нава мехонему ба шумо пешкаш мегардонем. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз бародаро ки саволҳои такрорӣ кам пешкаш бигардонем. Акнун мегзарем ба як хабари нави дигар оиди тағйири иловаҳо ворид кардан дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Инак тахфифи соли нави оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Аз номи юристиҷа муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. Дар асоси ин тағйири иловаҳо ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ду моддаи нав, яъне моддаи 352 ва 771 илова карда мешавад. Яъне ки дар кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ду моддаи нав дохил мекунанд, моддаи 771 ва 352. Дар маҷмӯъ ин лоиҳаи пешниҳодшуда аз 31 қисм иборат буда, тибқи он ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон илова карда мешавад ду модда. Ифодаи як боб дар таҳрири нав ва ба 35 моддаи кодекси амалкунанда тағйири иловаҳо дар назар дошта шудааст, ки асосан ин тағйири иловаҳо хусусияти меъёрии моҳиятӣ, мазмун ва услуби забони давлатӣ ба шумор мераванд. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ва як чизи дигаре ба шумо хотиррасон мекунам ки агар касе мехоҳад аз Россия ба Тоҷикистон пул равон кунад ё ки аз Тоҷикистон ба Россия ба нами приложенияи осон дар описания силкаш мондагия бидроен скачат кунен, бефоиз дар 1 дақиқа сумои худтона равон мекунен. Хоҷаназаров нависай: соли оянда баҳорда повистка кадом моҳда метиҳанд? Повистка аллакай мо гуфтем ки аз 27 март фармон мебирояд ва аз 1 уже сар мешавад даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, яъне ки аз 1 апрел шурӯъ мешавад. Қамариддин нависай: салом алейкум бародар, парвозҳои доимӣ кай мешаванд? Кай вақте ки худованд розӣ бошад вақт шуда мешаванд. Фарух нависай: ассалому алейкум акай Сорбон, ман ай Россия хона харам метавонам гражданство гирифта, тимболи ЗАГС надорам, ҳозир патентқати кор мекунам, илтимос ҷавоб шате. Пешакӣ раҳмати калон ака. Барои гражданство гирифтан харидорӣ кардани хонаи ту ба ту ёрдам наметиҳад ва дуюмин ин ки агар ту гражданство надошта бошӣ ба номи худат хона харида наметавонӣ ва сеюмин ки барои гражданство гирифтан ту қайд кардӣ ки мақсад ту дар уҷа ба патент кору фаъолият мекунӣ. Дар ҳолате ки ту ба патент кору фаъолият мекунӣ, агар 3 сол дар ҳамун Федератсияи Россия корҳот қонунӣ бошанд, 3 сол ки гузашта ба ФМС онҷо муроҷиат мекунӣ барои гирифтани гражданствои Россия ва ФМС проверка мекунад ки ту дар тӯли ҳамин қадар вақт дар ҳақиқат чекҳои патентат правилния, яъне ки ягон фалшиви ҳуҷҷатгузорӣ надоштӣ. Дар ин ҳолат метавонӣ ки аз пайи получат кардани гражданствои худат бошад, яъне аз пайи ҳуҷҷатгузорӣ кардани гражданство мешавад. Мирзо Холматов нависай: салом алейкум акай Сорумон, шавҳари ман вина жительство дорад, вай дар Россия қарор дорад, ҳуҷҷатоша суратша бурда ЗАГС кунем, ман да основания мешавад ки ба пеши шавҳарам бравам. Илтимос ҷавоб медодем, пешакӣ раҳмат. Албатта ки ҳуҷҷатҳои ӯра бурда шумо ЗАГС кунен, баъдан ЗАГСи шумо асос шида метавонад барои интиқол додани худат ба назди шавҳарат. Аҳмад Тиҷай нависай: ака зинда бошӣ, то охири ҳаёта ҳамин хеле ки ҳастӣ дар хизмати мардум бошӣ. Иншааллоҳ ки танмон сиҳат боша, кӯшиш мекунем манфиати худмона зиёдтар ба мардум расонем, яъне каме ҳам боша манфиати ҳуқуқира ба мардуми тоҷик мерасонем. Зуҳуров Нусратулло нависай: ассалому алейкум ака, илтимос мефаҳмоден, акам дар Россия гражданинай, ман метавонам равам? Албатта ки ба воситаи анамо гражданствои бародарат метавонед ба Россия бравем. Баҳодурова нависай: додар Сорбон, аз Қазоқистон мешавад ба Россия рафта? Тоҷикое ки гражданствои российский надоранд. Илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб гӯед. Мутаассифона наметавонам хеле. Гоша нависай: ассалому алейкум, касе через Қирғизия ош ба Тоҷикистон меравад, нависен якҷоя мерем то 15-ма. Дар иҷа ягон рақами телефон надорӣ ки ман ба мардум пешниҳод кунам бародар. Раҳми худо нависай: акай Сорбон, аз студентҳо ҳеҷ гап нест, дар бораи студентҳо мо як навор карда партофтагием 2 рӯз ё ки 3 рӯз пеш, бидрои намура тамошо кунен, ҳамаша фаҳмондагием дар уҷа.
махсуҷон нависай: ассалому алайкум акаи Сорбон, савол доштам. Аз ҷои кори ман пригласителни тия ҳамин коргар дар кор гуфта ма метавонам рафта ҷавоб бите, илтимос пешакӣ раҳмат. Аз ҷои кор даъватнома ба шумо равон кардан ин асос шуда наметавонад, танҳо аз беморхона метавонанд ки ба шумо даъватномаро кунанд, яъне ҳуҷҷати тиббӣ равон кунанд барои рафтани шумо. ана он чиз метавонад ки асос шавад. Ҳусниддин Алимов нависад: ассалому алайкум бародар, ман дина аз Санкт Петербург через Қирғизия билет гирифтеста будам. Як такси буд Айкони Бодом. Ман занг задам, вай ако гуфтагӣ бе паспорти российский билет нагиред ки ай граница гузашта наметавонед. Қирғиз иҷозат метиҳад, пограничникҳои Тоҷикистон намемонанд. Ҳамира гӯяд дар видеотон бачаҳо билет гирифта саргардон нашаванд. Ака раҳмат пешакӣ. аллакай хондум, ҳама ба фикрам ки аз ҳами хондагӣ ма ба худша фаҳмид ки бародар чира дар назар дошта. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар боша дар поёни видео саволтона роӣ кунед ё ки дар инстаграм обуна шида саволотона равон кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед намакаса.